ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, тамошобинони аҳли ютуб, подписчикони Усмон ТВ, хуш омадед ба канали мо, ба канали Усмон ТВ. Касе ки дар канал меҳмон аст, ҳатман подписатсия кунед. ҳаму дастгирам фаромӯш накунед бародаро, лайкам фаромӯш накунед, яктай лайкам биҷақен бари пешравии канали мо. Фикротонро дар комментария бинависед бародаро, кадом бозор рафта сиёмка кардан накурай. Имшалло ба навбат сиёмка мекунем. имрӯз қарор дорем дар молбозори ноҳияи Хуросон, бозори Уялӣ. То қадри имкон сиёмка мекунем, нарх навора бародаро. То охири видеоро тамошо кунед, дар як ҷо баҳзур бишинен, видеоро сар мекунем. Дар ҷа сиёмка кардаги молои бақаи калону майда, ғнаҷин, гӯспанд, аялал сиёмка кардагим бародаро. Бидуроед тамошо кунем. баъз ҳамон бародарое ки хоҳиш мекунем ки подписатсия кардаги нестанд, подписатсияро биҷақан бародаро. ҳамин колокольчикада висе дамонен, аввалинҳо шуда шумо видеои моро тамошо мекунед. бисёр бародаро мегӯянд бародар видео набаромадаест, ҳам ба сабабе ки подписатсия кардаги нестанд. ай ҳамон сабабай. иншалло ки боқӣ дар паноҳи худо бошед. рафтем видеоро сар мекунем. дар як ҷо баҳзур бишинен, видеоро тамошо кунем бародаро. ина бародаро я бақачаи сартавой нақша 8500 гуфтесе бу муомила дора. бозор 70-73 ракадай надодай. бақачаи фарбаи чотки кам тарака дига бихора беҳтарин мешавад. ина хош бародаро, фарбагишам созам бадисе ин тушуш созам. фарбагиш беҳтарин фарбая. Қафушам чоркинҷаи хубоин. ина бародара ба қачаи савдо шудаги 4000 сомон савдо шуда. 4000 барои адир ҳутияи бародаро. вақти ба қача харияй 4000 сомон рона савдо шуда. агар нархш туғри бигира бо ягон сум болои бутан мефурӯшанша. ина бародаро як бақача савдо шуд. бақаи фарбаҳи сӯзай барои киштан 10100 сум савдо шуд. фарбагишам сӯзай бад нестам. дур савдо шуд. фарбагиш сӯзай чот. чанд гуфт ҳоҷи буқачата? 7000 гуфтеса бу муомила дора. бозор чанд ка? 6 та. бозор 6000 кадай нада. инам соҳиби молае. бобо бугай ҷанҷало бор. бобо. шира гитиси чота. ина бародаро дар ҷа як ҳафта гӯспан будай. ай 1200 сум сар карда то 2300 сум будай. ина калонош 2300 сум меган. ина майдош 1200 сум, 1300 сум, 1400 сум. ин чорташ калон калон будай. калон калони хуб. фарбагишам сӯзай бадиста. бозор немиша 1800 сум кад. немиша 1800 сум кад надод. инеша 2000 кад. гирифти ора? не не ё фурӯшиан агар бандои фарбе кадаги барои киштан аё. ина бародаро я бақачаи дига савдо шудай. 3500 сомон савдо шудай. нарх навам ҷимидай бародаро. хистисия ки барои ам баҳора нарх нав хистисия.
نه برداری август панди фурӯшӣ 3300 сум гуфтесай бозор то 2700 то 2500 кадай фарбегишам сӯзай намедонам чӣ хеле тофтесаш мода лекин калонай фарбеги хуб камтар хусмус дорам сӯзура ина бардарои ҳам ба қача савдо шида қачаи сортавояй 6200 сум савдо шида ояндаш хубай моли хуб мешава моли беҳтаринай дабулои мошинай намедонам чӣ қадр тофтеса почош дароз моли фасонай оянда дорадай мол нехе мол бихарӣ 10 та бихарӣ сарбати баҳорда иншааллоҳ ки дар моҳои сентябр октябр дига 10,000 боло нестам молои беҳтарина ина бародаруд ба қачаи фарбегишам сӯзай бо бубандӣ далшӣ мешава ба қачаи беҳтаринай ина якташ ина яктаи дигаш нарша 20,000 гуфтесай бозор 18,000 кадай надодесай ани ба фикрам 19 да мумкин бита 19 18 ним да бита ака номерои телефон тамети харидоро занг мезананд агар нафурӯхтиша номерои телефоншан наметаи бародар қачои сӯзай беҳтарина ҳардишам иш сурфиш бо беҳтарина сортавой беҳтарин ина бародароя ба қача ҳозир нарх наоша мепурсем бисёр бародаро суроғ кардан ба қачара бисёр сёмка кардем чанд гуфти ака ира нархша 48 гуфтеса бозор чанд кард бозор то 41 кадай мега намедонам чай сӯзай қачай сӯзайники барои адир ҳудудан ака мол нарх наохистеса бародаро гирен мешава ина бародароя буқа савдо шидай фарбегишам сӯзай бад неста бубандиам мешава 8800 сум савдо шида қачай сӯзай фарбегишам хуба зур савдо шида инаки молам нархнаом камтар хистагия бародаро ина бародаро ина бақаи ала савдо шида 9100 сомон барои киштан тайёрай қасобу гирифтагиан шоҷа мекишам фарбегишам бад нестай сӯзай беҳтаринай фарбегишро хафошаи ки бошам фарбегиш бад нестай чоткай барои киштан тайёрай уже мекишан шай ё қасоба гирифтагиан